ғӯра бихӯрем ва ё нахӯрем? Салом дӯстони азизам. Дар бораи фоида ва зарари ғӯраи зардолу. Зардолуи нарасида манбаи ғании витамини С аст, ки барои тақвияти системаи иммунии бадан, афзоиши ҷазби оҳан ва тавлиди коллаген кӯмак мекунад. Инчунин ғӯраи зардолу саршор аз антиоксидантҳо ҳаст, монанди бета-каротин, ликопин, ки барои муҳофизати силулҳо дар баробари осебҳои радикалҳои озод кӯмак мекунад. Зардолуи нарасида ба далели фибри боло доштан барои ҳазми ғизо ва аз дарунбастагӣ ҷилогирӣ мекунад, дарунро мулоим мекунад ва ба далели калий боло доштан барои танзими фишори хун ва муҳофизати бемориҳои қалб кӯмак мекунад. Инчунин зардолуи норасида, яъне ғӯраи зардолу саршор аз витамини А ҳаст, ки барои биноии чашм ва пешгирӣ аз шабкурӣ кӯмак мекунад. Инчунин барои бонувон ҳам, чун ғӯраи зардолу саршор аз витамини С ва антиоксидантҳо ҳаст, барои зебо шудани пӯст ва ҷилавгирӣ аз ожангҳо кӯмак мекунад. Вале зардолуи норасида мумкин аст дар баъзе одамон боиси дамиши шикам ва исҳол шавад. Ва аз хӯрдани донаи зардолуи норасида худдорӣ кунед, зеро дорои сианид ҳаст ва метавонад баданро заҳролуд кунад. маълумот аз сафҳаи тиббии витамин С буд. Саломат бошед.